анъанаи атласбофию адрасбофӣ ва ҳунари волои чакандузии тоҷиконро ҷаҳониён мешиносанд. ин ҳунари меросе аз неогон имрӯз ба фиҳристи ҷаҳонии юнеско дохил гардида, на танҳо зебандаи бонуи тоҷик, балки зебандаи тамоми дӯстдорони чакану атласу адрас мебошад. имрӯз ҷаҳониён огоҳ аз он ҳастанд ки ин се ҳунари миллати тоҷик бо гуногунрангӣ ва таровату тобишҳои бо тиру камон ҳаммаъно зебои парастии миллати тоҷикро нишон дода, бозгӯ аз он аст ки то чӣ андоза тоҷикон бо табиати ватан, бо рангу бӯи он, бо тобишҳои табиии сарзамини хиш ки дар ҳар як гули чакану ранги атласу адрас таҷассум аст, наздикӣ доранд. дар аксаи тоҷикона мепӯшем низ бештари либосҳои ба барнамудаи бонувон чакану атласу адрас буд ки бори дигар аз худшиносии миллӣ ва эҳсоси ватандӯстиву сидқу сафои бонувону ҷавондухтарони кӯҳистон нисбат ба ин сарзамини бузургро нишон медод. аксаи тоҷикона мепӯшем ба як намоиши зебою гуворои либоси миллӣ табдил ёфта. дар он ҳунари бонуи тоҷик шерозабофию чакандӯзӣ, рӯймолбофию гулдӯзикорӣ васф карда мешуд. аксия як ҳамоиши тарғиботии фарҳанги неогонро мемонд ки дар либоспӯшӣ таҷассум ёфта буд. бояд гуфт ки чунин аксия ҳамасола бо ибтикори кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир шуда, ҳадафи ниҳоии он баланд бардоштани фарҳанги либоспӯшӣ, тарғибу ташвиқи либоси миллӣ, баланд бардоштани ҳисси зебоипарастӣ, дур гардидан аз фарҳангҳои бегона, тарғибу ташвиқи анъанаҳои неки ниёгон, наздик гардидан бо мероси гаронбаҳою пурғановати гузаштагон мебошад. бояд гуфт ки либоси миллӣ худ фарҳанг аст ва он беҳтарин ёдгорӣ аз гузаштагони миллат мебошад. ҷоиз ба зикр аст ки дар тӯли таърих либоси миллии тоҷикон ва матобофии миллӣ ҳусну таровати худро гум накарда, бо ҳар як саҳифаи рӯшани таърих боз ҳам сайқал ёфта, бо тамоми зебогию нафосат то замони мо расидааст. имрӯзҳо ки ҷаҳонишавии бо суръат давом дорад, дар ин айёми бархурди тамаддунҳо фарҳангҳои бою таърихӣ қодир ҳастанд фарҳангҳои хурдро маҳв ва несту нобуд бисозанд. аз ин рӯ баргузории чунин аксияҳои тарғиби фарҳанги ниёгон басо ҳадафмандона мебошад. бояд гуфт ки фарҳанги миллати тоҷик ки либоси миллӣ як рукни он маҳсуб меёбад, аз шумури фарҳангҳои тарбиятгари аҳли башар ба шумор меравад ва дар асри навин, яъне асри имрӯза низ қодир аст дар пешрафти таърихи башарият пешоҳанг бошаду таъсири мусбии худро гузорад. имрӯзҳо дар доираи аксаи тоҷикона мепӯшем чунин чорабинии тарғиби либоси миллӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон идома дорад.